Salam, salam. Salam aleyküm sözüm. Ve aleyküm selam. Şükür Allah'ıma şükür. Rahman. Bacha gav neyse. Salam, salam. Olmakası salam. Aleyküm bacha uça. Salamatı tıkva. Şükür ona Allah salam aleyküm. Hama kasa bacha uça. Sözün خوبه سلامتی خوبه البته مرسی دیگه کار بسیار اشری الان برای چی بمیرسیم سفر رو بخیر سلام علیکم برادر غریب انشالله ابنا میشن در کانال جمعه برادر کامنتر دانایشه کسی نایشه یا به غرض آدمی که میدونه همون در مکافاتش داره کامنتر دادن نمرتون که نویسید راست اوگادت کنید سلام علیکم سلام سلام اکا جو سفر اکا کتی خیلی گپ زنیم اینستاگرام دا فقط اینستاگرام دا انشاءالله ترکیه نه وطن نه نه تمام گرفت تجیکه نه تجیکه نمیرم خیلی نه تجیکه حج راه شوی باشه برادر کسی دونه گپ زنم من میرم حج انشاءالله سلام علیکم برادر غریب دبی گروزنی کلای خبودیم سلام زنده باشی سوچی که تاجیکستان رفتیستان نه حج میرم دبی خدمان مرا با حج رسونه انشاءالله یا سوق سلمان را موز بیام حج میرم 236 کس 36 دونه لایک ای بای گروزیا نه دلی همین راستی میرم برادر ترکیه رفتیستان ساری پاورت های گروزنی میرم داغستان میریم شرینا چشنیا نه اومدم آجوی که نه اومدم کریم گروزنی ای گاونش پیته امریکا دلی همین راستی هم میگم زنده باشه خواه نداره شما ساعت یک شدیسته سان پتربورگ سوچی اکا پیته رفتستن نوسبیرسک سوچی گروزنی کازان سوچی یکاترینبورگ قربان نام تاقتی نمره تلفن رو نویسی یکاترینبورگ قربان کسی هست همی افته کامنتر یادن نویس کامنتر خوب نویس انشاءالله مکافاتش ندارد شرینا مکافاتی خوب تمام دیگه نپرسین اینجا گفتی افتن شوزه 214 آدم 83 طلاق ای بای مردن زنن یاد 500 طلاق یکاترینبورگ رفتیستان اوه уже ёфтан шад сирлоз варда сафари нек зинда боши сериало зинда бошин гап таладорум салом алейкум Москва гуфтим машинико хурсанд шуда машинико хурсанд нашанд скоро ҳама биём қурбон оз бескрин кунем تمام номер تا گرفتم کامنتر یادن نویسی گفتم در این کلمه فیدانه بعد کامنتر یادن نویسی انشاءالله مکافاتش دارتم سفر به خطر گاب نیستم کامان الوز باشه ولی اما سمه خونیم با آخی زیر نشم کسی نیسته کجا رفتیم
Здравствуйте, салам алейкум. Алейкум салам. Бародар аз Маҳбас, Бачаҳои Ленинский район. Зинда боши бародари Маҳбасӣ, Аллоҳ нигаҳбонат боша. Хидмат равоё. Чӣ кади саломат мегӯям брат. Ҷовидон саломат мегӯям брат. Ҷовидон саломат боши родной. Канали додараки мара дастгирӣ кинед Ҷовидон онлайн. Қаводами хубам набуромада хайт дастгириш кинед. Занг намезана, редка занг мезана. Комментариёш. Куҷо медай насиб боша. Ака номерота. Бародаро аямада эҳтиромона хоҳиш мекунем. Шумо номер мепурсед, ман номерам метим. Баъд миллион та одам яке абора занг мезана. Баъд хафагӣ меша. Кадомида ки дар кораи номерои ман Коля Таҷик Инстаграмда нависен. Инстаграм мада иншааллоҳ алоқа да мебироем. Аммо проблематона бинависем фақат ёки гап занем. Ёки WhatsApp да галасовой рӯи кинед номера ки партфтем. WhatsApp да галасовой занг назанен абсолютно. Каси занг мезана заблокирад. Имо катикор намекунем. Имо да вообще нанависем бародаро. Фақат WhatsApp да. Ассалому алайкум. Ҷумла брат проблема Коля жон тенде. Шукр Аллоҳ Коля брат салом алейкум. Фархор зинда боши бародар. Бародаро чӣ ба шумо намефаҳмед? Ҳама мехоҳад корш буд шавад як рӯзда сразу. Яке мара правильно фаҳмем натонистестам як рӯзда кори ҳамаро буд карда намешавад. Бисёри баъд илтимос кардам бародаро Екатеринбург коламанда муддаси зиндагӣ дорем. Иншааллоҳ брат хатиб гап занад мем хона биё гуфтӣ иншааллоҳ соҳу саломат баргардем мебиём чуба бародар ман ҳамаи ба як бора ҳӯй кинам шумо мара правильно фаҳмед. Ай 500 зиёд смс дар Инстаграм ҳӯй ки кардам ответ надодам ба меган значит ё дурӯғ меган. Вале аввал якта дута сета ответ кардистем ҳару. WhatsApp ҳаст охириш 4 бале. Салом шери нар. Салом барои бародарои нав даромадагӣ 268 нафар дар эфир истагем. 154 лайк ҳамея 200 та накардем. Бародаро барои чӣ ман хостам ҳамин эфира сартем? Айс пас кадоме мехоҳад ки корш буд шавад? Проблемаса видео кати отправить мекунад дар WhatsApp. Видео кати рӯӣ кинем чӣ проблема дорем дар пеши видео. Дига яхе кори ҳеҷ када буд намекунем. Ба хотире ки бисёр бародарои мо одамое ки нами кидат хӯрдагиам бисёраш худшон мошенниканд. Ана мақсад моро ваъда метиҳанд ки инам қасм метиҳем хелхе коршон буд шуд моро фаромӯш мекунад. Яъри мардиам неста мара дил магири фаҳми кори ҳамин дурӯғ ҳамин номардиё. Ҳоли одам номардӣ кардага иншааллоҳ суратош ҳастай мемонем ба наздикиҳо ҳамин як рӯза ду рӯза да. Куҷо рафтастем? Бале бародар рафтастем. Куҷо рафтастем? Салом алейкум. Номерота чӣ хел бигирем? Инстаграм да нависен ҳама мехоҳад ки сразу якум бор корш буд шава бародаро. Шумо ҳамаи правильно фаҳмед. ҳамсоя куҷо медем? Кӣ боша ҳамсоя? Як сафаре дорем як рӯза ду рӯза иншааллоҳ бармегардем. Я бародар бениҳоят хоҳиш кард ки мухлиси тим як бор пеш ман биё. Гуфтем гап неста. Накардам Инстаграм бугу. Номи Инстаграм Коля Таҷик спартификаи сафед тоқӣ дорум да сара. Ҳамин любой видео да ҳамин реклама Инстаграм ҳаста. Куҷо рафтаисти Тоҷикистон? Тоҷикистон иншааллоҳ ҳаҷрам биём ба Тоҷикистон меравам. Комрон куҷо рафтаисти?
Yekaterinburg. Assalomu alaykum. Канал ма реклама мекунем. Рекламаи канал сообщества 3000 рекламаш 5000 кадомида дар кора ҷойда онлайнда бинависен иншааллоҳ ҳамон одам ёки инстаграмда бинависен ҳамон одам ҳама чиша ҳамон як кас монтажёр дорум ҳамон мекунам. Москва. Бародар куҷое рафтем проблемае ба худо накапите намебинем соҳ саломат бем иншаллоҳ мебинем. ҳаҷараш шуда шуда ёне намедонам амира касе медона бинависа иншаллоҳ ҳад медам. Накапите салом салом ҳамшаҳр зинда бошем бачаҳои очам. Иҷа ҳам ҷои мардакоя бо мегӯем ки иҷа ҷои шағоло нест. Лишни гапе навистагида иҷа вообще неинтересна. Дар подписчикам боша нанависа, подписаться накунад. Иҷа фақат шеърҳои нар нависа. Не самолёт катиду, поезд опоздат кардем. Салом Шериф. Алло. Гап неста Касим Холов зинда бошед. Салом раҷун шалом дорад. Рақамота партия гапи Инстаграм Коля таҷик менависем. Русӣ спартикаи сафед дорум тоқи сиёҳ. Як кас нависта ки рухшона чӣ проблема дорӣ? Рухшона чӣ проблема нависта боша ман нахондам. Худованд мушкили ҳама осон шава бародарам. Айдов кадоми бародар мехоҳад кораш якум буд шава ватсапда видео кина проблемаша ма дар рӯи кина ма проблемаша гӯш мекунам. Проблема амро ҳал мекунем. Атак намекунем бародарҷону бехафагӣ. Бениҳоят одам бисёрае. Ака худу дай қаламеш. Май дара мусибра зинда боше шерина. Зинда боше шер. Салом алейкум брат Коля. Куҷо рафтаст? Ва алейкум ассалом. Бо видео намеша проблемаро ҳал кардан. Не намеша дига намекунем. Худо дурӯғгӯ накунад 20 бародар зиёд моро фиреб кард, моро ҳақ мона ваъда кард, тошто хизмат кардем. Гирехтан рафтан яъни мишаним санҷад телефономона набардоштан. Аю бадбахтора ё бад будиам ба худо. Нахо мо амиқа меҳнат кунем. Қадр намекунам бародарои мо меҳната қадр намекунам. Шукри Аллоҳ неса ку бугин хтаран буд. Ма ба номи худо ҳамея специал ҳамея эфира сар додум. Ина маро падарка кардан. Ман натонистам напӯшам. Ана ин ранги чӯчено неста охи формая тоба кардан худо. Бояд тока чӯчено хали форма пӯшад. Просто те фаҳмоиш намуқая бра. Ростам хизмат мекунӣ ҳар одам бишоб намекунам. Валлоҳ қасам ку ма едини одаме ки открита мегӯям ки ҳақ мегирем о беҳақ ҳеҷ какор намекунам. лично ман намекунам беҳақ. Ма дурӯғам намегӯям. Конкретна гап мезанам. Бисёр одаморо коршон набуд кардем. мӯй хӯрдан рафтам. ҳади аэропорт дар ҳаво гармае ки куҷо рафтасти? Салом, куҷо рафтасти брат? Акаи Коляранги бобои ман зинда боши бобин одами сундор аст. Боби ту одами сундор, ман одами бешум браҷун. Ҳамин ман бешум ҳаста як хел номардое ки бо сум маро мехоҳанд.
айото набрурем бародаро кадоме ки проблемаи вазбин дора ай дастам омад ягон чи хайр хидам мекунам ам карташа мара партоян тамом хали мара занг зада мара гурдам дар мекуна рудам дар мекуна очам касалай хали кати масум намепартом бародаро коля салом аз Турсия ва алейкум ассалом салом коля бардар аз қазоқ ва алейкум ассалом ҳазор смс бе ҷавоб мон ин аиша хондум зато инҳо абача куҷо рафтем хай чикор кунем ҳамин москва дар истодем падешка неста подписатся намекунем шерона илтимос кардам ки ҳамин ба худо қасам видеои маймун нахостем дуюмш ҳаста дуюм серияи видеои маймун ҳаста ҷимия видеои сочни ҳаста як гуфтум подписатся кунем дастгирӣ кунем 100 000 шавон аммо кнопка ютуба гирем накардем дастгирӣ суста ақаллан ҳамин кадоме ки ҳамин бародари май муъминай мусулмонай хотири ма мекунад подписатся кунем ҳамин 100 000 шавем кане ҳамин кнопкаша гирем чима недорам кнопка форма фақат барои шумо ин форма барои любой кас ҳамега мо худмон ки худмона ҳурмат намекунем ба хали мазоқ мекунем мо тоҷико дар ҳамин мазоқ якум ҷоя гирифтагем дар ҷаҳон яъне чӣ хел як каса бояд пас занем як каса хандем ту ранги баё кардӣ ту ранги ман ранги худам кардам ман ранги ҳичка накардам мада чӣ хел ки махкула мепишӣ мегардам ответе киҷо рафтасти акай коля екатеринбург соати 8 саҳар иншааллоҳ омода мешавам чизе ака хубе сигни алло меса бале рост ака валлоҳ қасам мо тоҷикоин ҳамин пасзанида якум ҷоем дар ҷаҳон кунковӣ пасзанӣ як кас боло донистан як кас поён кардан ана вай ухалия ана ин халия ана мироҳда якум ҷоем мо ҳамон вақте ки друж намешавем ҳамон вақт бой мешавем агани мо бой намешавем мо тоҷикон ягон вақт як каса бояд пас зани ана ин я стройка туба кардам худо мери кор кардаган кида чидаган я объекти як 5000 квадрат шкатура гӯем ё ки 10000 сета бригадира яъне акаш додараш ҷианаш ҳамин ҳодисаро ман баъди чимон дидам ту девонаи хона дорӣ на ка подписатся кардам кадоме ки бародар май кадоме ки дили нияти бад надора ай ҳамон бародарои худам эҳтиромона хоҳиш мекунам подписатся кунен иншааллоҳ як рӯз як хубим ятада мераса агар ҳама дамки нараса ҳама мехоҳад якум кори худаш бучава бародаро соати 3 шав менависем ки срочно ака ответе мада кор дорум ухид соати 3 шав ягон кор буд намешавад камтарак як бедор шавем фикр кунем пеш ая одам да менависем ай соати 9 саҳар гуфтагим то соати ҳамин 3 4 5 нависем майла 6 дазе неки ман фикр макунем ман наметавонам 24 соат ба телефон гап занам ватсап да кадоми чӣ гапе дора голос рӯй кунем иншааллоҳ мегирем мо аз шино чӣ фарқият дорем мо бояд аз баё валлоҳ қасам мо айбаё баландем мо айбаё бисёрием просто мо ядигари худмона ки ҳурмат намекунем моро ҳеҷ ка ҳурмат намекунад ҳурмат эҳтиром нест дар байни мо мардуми тоҷик ҳамон вақте ки мо пулдор мешавем ҳамон вақте ки моро кида намекунанд ҳамон вақте ки моро ҳурмат мекунанд ҳамон вақте ки мо ҳамаро як одам медонем ту кӯлобӣ ту ҳисорӣ ту ванҷӣ ту умедӣ ту ман лично тоҷикам тоҷик ягон ҷо да ман дар дили аэропорт қадар одам ман мегӯм ман тоҷикам ман стеснясиям намекунем хотя ман пахозум дар ҳам дига миллату лекин ман изо мекашам хидмат ай дига миллат гирем валлоҳ қасам ман агар
خدمت چین میگرفتم هیچ کامرا باور نمیکرد ما توجیکم نکی نگرفتم من خالی نکردم یکی مرا پدرکه کردن ما پوشیدم ویدیوی میمون آپارتو خاندارم مردیم همیش اقلا 80,000 подписчик کنین همیشه یا دستگیری کنین یا ویدیوی مرا پدیلیت کنین 80,000 شب ویدیوی میمون هم میپارتم اینا پگد هم میپارتم ویدیو میمون کجورا همه دستگیر 500 دادم قریب همینجا 400 کس زیاد подписаться کردگی نیست همه подписаться کنین شروع نه خیلی سلام ایسوری شدمان زنده باشی برادر جان خاطیچه چیزی نه و خوندانی بدم و دلیل کنم سلام علیکم اینام بچه های فیضابو زنده باشیم برادر فیضابو خیلی سلام علیکم خیلی تاجیک سوپر سلام سوزی خوبی اکا هم تنجا رحمت برادر بهترین سخان اکا کلا اویلا داریم او خدا بخشه گرسوی بی 5 فرزند اکا کلا تاجیکستان رفت است بدلیسه کدگی подписаться нам فراموش نکنیم بچه‌ها چون لایک подписаться کامنتاری کدومی کامنتاری خوبی خوب بنویسم و خیال نکنه که نمیخونه میخونیم برادر کامنتاری او را کدومی کامنتاری خوب بنویسم و ما خودمون مینویسیم که نمرات پارت کنیم برات بگی لایک подписаться کنیم شری الله گاب ندارم کدومی подписаться کدومی دبرمونه گفتم که ویدیوی سوچنی موشنی ویدیو تنج بعد میبره ویدیو میمون دیم قصه میپارتیم برادر ویدیو جیمی قطی خاص بلای کو برادر امی کانال ما را یک دستگیری کنه التماس هم برادر جانو بس همی دستگیری کانال رکلامش پلات نیایم برای چی که ما منتظر گرفتگیم مردک اولیک دادن در کره داو همو کتی بروی قطی همو چخ کنین انا جوید اونلاین دتای کامنتاری ها نمبرش همه مونا قطی همو داداری ما چخ کنین کانالش دستگیری کنین یا که در کانال همو کسی که من همه خواه بیوا ویدیوش در همو پارتویا رکلام کسی میخواه همو کانال همو در تگز در نویسین انشالله باید شما در علاقه من بروید 400 شما نداره اکای کلی подписаться کرده همون دیکتاتور گو گپ کنه من نفهمیدم کدوم چی معنی داره ای گپ خودت برا سلام علیکم روست دودار میگو یخین توجیکو فقط پست میزنم خواهم همین ما چه فکر کردم همین جایی که ما گشتم یک چیز فهمیدم که داغستان رنگ خودمون زندگی میکنن برای چی که بیان من خیلی 35 یزیک دارن 34 35 یزیک دارن مقصد یعنی аварец ҳастай дербенец ҳастай ам хали разделят кардагиам я дигариша мақсад ҳамаш хичона догистон намегиран я аварец мега я вай мега ба ҳамин хотир ранги худмо зиндагӣ доранд ҳамон пешравӣ нест ҳамон вақте ки мо бой мешем ҳамон вақте ки тоҷико бой мешанд ҳамон вақте ки пулдор мешанд ҳамон вақте ки сарҷам ҳама тоҷик мешанд клуби сори қилғани легари хали намешанд ҳама хича тоҷик мегиранд анамон ҳолатда тоҷико бой мешанд о мустафо шуба хонатон афта будем ҳамон кори безеб кардам чи салом бачаҳои московск зинда бошем бачаҳои московск мара як тоҷик кати зор идат кардам 65 тисячи рубли права мекунифта бисёри тоҷикои худмон ҳами хеле 50-60% ба худо бо мегум эй мардум кадоме ки ёрдамтон мекуна пултон ҳамегира метия ӯра жилет накунен ягон чи
ягон чи ура жилет накунед. Ин мардак натури меҳнат мекунад. Кубра пули хита бигӣ. Пули хита гирифта наметунӣ. Салом ранди. Шернарда гиҷи. Так, ҷои колея стрелка бизанем. Ту бира қатиям кард дига бизан стрелкара. Катима чи стрелка мезанем. Акай комрон Тоҷикистонара ягон паставад мекунад. Валлоҳ қасам ман ина ба наздикиҳо дар рикошам мерам Тоҷикистон. Ами тай куну тар набошаку. Ай қашмоам ами яхелет ба худо ненавидид кардаги нами Тоҷикистона. Ами кордор насав ягон каса ягон кас кордори неста. Валлоҳи хайр мекунӣ, чӣ кор мекунӣ, ами ягон гуноҳ надошта бошӣ, ягон кас корот надора. И фақат яхел мардум ами тай куни худаш тара ба ам хали фикрои безе мекунад. Валлоҳ ман боварӣ дорам Тоҷикистонро ам спокойно ами ришм кард мерам бо мебинам. Ягон кас мара ягон чӣ кор намегирад. Ягон зоти одам увер ина о қайдили гурда дори я билети ту давра дагир мебиём ай чиз мерам Тоҷикистон. Шери мо бош брат. Якай коля Москвадай. Вале рост. Ами тай куну тар набоша ягон кас корот надора. Ҳама хайр ма кардам дар Тоҷикистон. Будурен ам видеои ма дар Тоҷикистон будагира тамошо кунед. Меқабидан мара меқабидан. Ягон кас нагуфта ки ту чира хайр карди, чӣ кор дорӣ. Исфара бо пеш. Ин асар научор исфара. Науда не. Имран Баку. Тоҷикистон ба пеш. Салом ашари клуб. Зинда бошед нари амиянат акаҷон чиро ҷавоб надотем. Хай 500 SMS акадом ятайра ҷавоб додам аша сираза салом. Созитинги пеш зинда бошен гап нест ашари Аллоҳ. Бардар куля салом. Салом алейкум ами хита тоҷик мегирӣ фахр мекунӣ. Шином май куля. Ин номи канал май. Ами долларам ҳаром май ба значит хонад рӯй мекунӣ падара да зои. Фақат яхеле рубле рӯй мекунӣ, доллар рӯй мекунӣ. Ана ами чӣ боша ҳаром мегӯя дар куля номи канал май. Номи ма Комроншоҳ. Екатерина. Нет, у нас в Казани. А когда? 56 жена? Нет, не 56. А когда начали? Написано, смотрите. Не, сейчас после этого, да, начали? Нет, написан, выход у вас другой. Все, все. Все, спасибо. Амин на ты, брат. Бародаро. Ами вокзала эфир сар дода будем, пушаймон шуда будем. Наша ки буда инҷа пушаймон шудем, ай ханда амрем. Аллоҳ нигаҳбони ҳамат, зинда ва саломат, сарбаланд хонаобод. Рахма дуо кунем, соҳ саломат равм биём иншааллоҳ. Подписаться кунем. Видеои дижими мепартоем. Видеои бо сошин дорем, чандта видеои чанд бадбахти дига тайёр кардагем, тайёр шудага уже иншааллоҳ. Аввалаш худованд ана боварӣ дорам ки подписаться мекунем, бародарои подписаться кардаги нестем. Подписаться кунем. Алло. Он каси хайр мекунам ба ай худо кадоми хайрш аз сухан мекунам. Бародар ма хайри кардаги ма сухан накардестам. Ма мақсад мегӯм ки чубай нами қамисол як кас нагуфт ки ту чида хайр кардӣ, ту чӣ ба ма нишон надодестам хайри кардаги ма. Ман мақсад мегӯм ки чуба мара ҳичи нагуфтам ки ту хайр мекунӣ, ту ҳич. Барои чӣ ки ман ҳич када кор надорам. Ман худам ба худам зиндагӣ образ жизни хидмат дорам. ҳамдез зиндагӣ образ жизни хидмат дорам. Ба ҳамин хотир ман гуфтастам ки ягон кас кор надора.
Екатеринбург. Не знаете какой? Ну, табло, подойдите, вот табло. Ака, Джон. Куровские авиалинии заканчивает посадку пассажиров на рейс номер 1593 Ула-Утен, выход номер 36, номер выхода. شروع الله نگهبانی همت نفر روا که به سمالون مونیم کسی چی مشکلی چی گفته داره در کامنتر انشالله نویسه انشالله اولش خداوند براتون شروع الله Авиакомпания S7 Airlines заканчивает посадку пассажиров на рейс номер 1099. سلام سوزی بردمون Выход номер 52. Passengers for S7 Airlines flight 1099 to Nizhny Novgorod. Immediately board please at gate 50. خیلی برادر مردن این امر الله یگون کس دیگه نبود او کسی که اون کار میکنه او دروغ ایوانش گپه ما او را باور نمیکنه خداوند روزشت میمیری تمام الله نگهبانی همت زنده و سلامت باشون دستگیری کنین شروع подписаться поделиться видео реклам комментарий нақд комментарий خوب فراموش نکنین иншаллоҳ аввалаш худованд 100,000 подписчик кардам удивит мекунам тоҷикои хидмонаки дар ақарну хеле мардакин аллоҳ нигоҳбони ҳамат ҳам 500 акнин лайкаузи кадами назадай 500 акнин бамебурем хай брат ассалому алайкум акай колесози ва алайкум ассалом брат зинда бош шерина мегум да ҳамҷа намонум ба ҳамед ҳамин билет акай шерина рои сафед зинда боши братҷон оҳо коми лайка ҷиқидаги набуд ба фикрам ҷиқидам 500 та гуфтам яке ора 530 та шуд харид гап надорем просто гап надорем дар ҳамин инстаграм нависе шерои аллоҳ коля таҷик нависен дар ҳамин инстаграм иншааллоҳ худованд сипартикаи сафед тоқӣ дорум дар сарам аввалаш худованд туғрӣ мешавадамаш нависен сабр кунен ответро намегирем иншааллоҳ аллоҳ нигоҳбони ҳамат бародарҷонон зинда ва саломат